тоҷикистону қирғизистон санаат дар бораи баргардонидани қувваҳои иловагӣ ва техникаи ҳарбӣ ба мавзеъи қарордоштаи доимияшон ба имзо расониданд. гуфта мешавад, ки ин тасмим дар ҷалсаи навбатии кории намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон оид ба ҳалли низои мусаллаҳона дар минтақаҳои назди сарҳадии вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва Бодканд, ки рӯзи 19 сентябр дар гузаргоҳи сарҳадии Гулистон баргузор гардид, гирифта шудааст. санади мазкур аз ҷониби раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Муъмин Ятимов ва муовини раиси кабинаи вазирони ҷумҳурии Қирғизистон, раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Қирғизистон Қамчибек Ташиев ба имзо расидааст. тибқи ин санад ҷонибҳо ӯҳдадор шуданд, ки амалиёти ҷангӣ, истифодаи ҳамагуна аслиҳа ва лавозимоти ҷангиро дар манотиқи марзии вилояти Суғд ва вилояти Бодканд комилан қатъ намуда, қушун ва техникаи ҳарбиро аз манотиқи марзии вилояти Суғд ва Бодканд ба мавзеъ асосии қарордоштаашон бубаранд. дар заминаи гузаргоҳи Гулистон барои назорати иҷрои протоколи мазкур аз ҷумлаи намояндагони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, кормандони нерӯҳои марзбонӣ, амният ва корҳои дохилии ҳарду давлат комиссияи кории муштарак таъсис дода мешавад. иҷрои қатъии муқаррароти протоколи имзошуда барои ҳарду ҷониб ҳатмист. таъкид мешавад дар ҳуҷҷат ба мақомоти салоҳиятдори ҷонибҳо супориш дода шудааст, ки даргириҳои мусаллаҳонаи рӯзҳои 14 ва 17 сентябри соли 2022 дар манотиқи марзии вилояти суғди ҷумҳурии Тоҷикистон ва вилояти Бодканди ҷумҳурии Қирғизистон рух додаро, ки боиси зарари калони маънавию моддии ҳарду ҷониб гардид, ҳамаҷониба тафтиш намоянд ва сабабҳои ба амал овардани онҳо муайян карда шаванд.